салому алайкум, шаб бахайр дӯстони азиз. Рости имшаб шаби соли нав аст, 31 декабр, 5 такам 12 соат. аллакай баъд аз 5 дақиқа хичам 4:00 мешавад соат, 1 январ. мо хостем ки як навор пахш кунем, масалан ҳамон бачаҳое ки аз вахш ҳастанд, масалан дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд, оно бубинанд ки масалан ҳамин шави 31 декабр, яъне шави соли нав дар ноҳияи вахш чӣ гуна гузашт. рости гап вобаста ба ин вазъияте ки дар пеш омадагӣ буд уман ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардагӣ аст, яъне ҳамин бемории COVID-19. ба ҳамин хотир ана ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки гузаронидани ҳама гуна чорабиниҳои оммавиро манъ кунанд. ба ҳамин хотир аҳён бачаҳо салютам хеле коро кардесану суҳбатҳо гузарондесану тамом. ягон масалан консерт ҳозир нест. ягон пешвақт масалан сурудхонӣ мекардан, ҳофизо мардум ҷамъ мешидан, хирсандӣ мекардан, ин хел нест. чароғҳо ҳама хомӯш кардагӣ, масалан ҳозир барои қувваи барқ ки бисёр истифода кардан, аз лимит бисёр гузаштагӣ аст гуфтанд, ба ин хотир барои сарфакорона истифода бурдаи қувваи барқ гуфта ҳама чиз светора киштагиянд. рости гап ана ҳаво ҳам камтар туман, 3-4 рӯз шид барф задагӣ, сабз сафед, дарахтҳо ҳамаам барфҳое ки дар болошон задагӣ ҳамон хел истодиянд дар таношон, барое ки барф бисёр заду афтоб накард. афтобе мекунад ки ҳатто умуман об намешавад барф. ҳозир масалан мо аниқ мекунем ки чӣ гап мешавад баъд аз 4 дақиқаи дигар монд. бояд масалан мо гуфтем агар ягон салют занӣ шавад, мо ҳатман ҳамҷа як навори кӯтоҳ карда партоем. яъне ки мо дар матн дар болои ҳамон видео масалан менависонем ки шаби соли навӣ дар ноҳияи вахш. мо маҳз ҳамин соати 12 шаба интихоб кардем ки ҳамин лаҳза пешвақт хеле ки масалан соли гузашта ё соли бо пештараш, вақте ки соат 12 мешид, аллакай салютзанӣ сар мешид, аз ҳар тараф салют мезаданд, бо хеле ваечиҳо пуфакҳои ҳавоӣ сар медоданд. ҳозир рости гап ҳама тинҷай, кормандои ҳифзи ҳуқуқ, гаиё ҳама дар масалан истодагӣ нигоҳ кардестиянд, назорат бурдестанд ҳолата. бачаҳои ҳар канҷа 3-4 кас суҳбат карда чақчақ дорану ина плашаткаам чароғош гирён будааст. ай тараф сёмка ка плашаткара ҳаво туман, ҳаво туман бисёр хунук ҳам қабол ки хунуки ҳаст ки фикр мекунӣ вақта чанд соли хунук нашида буд. сентри светофор ҳаин болои круговой рафтем, айдам якум скозаим омада истем поён, гуфтем чӣ гапа, ягон ҷо ягон салютзанӣ шава, ягон навор бигирем нишон битием. пешвақт зур буде. солҳои пештараш хеле соли навӣ мекардем, рақсу бозӣ мекардем, сурудхонӣ мекардем. ҳозир хайбо мешава. худо кунад ки соли 2021 соли бобарор биёяд, соле бошад ки ин бемориро аз рӯи замин решакан кунад. боз дар хонадони ҳар як мардуми тоҷик боз рақсу бозӣ якҷоя шаванд. худованд ҳамаён
бачаҳои муҳоҷире ки дар Федератсияи Россия ҳастанд, дар муҳоҷират ҳастанд, худованд нигаҳдортон боша. Бародари азиз, ҳама вақт сеҳатманд бошин, саломат бошин. пеш аз ҳама барои ҳар як инсон саломатӣ муҳим аст. Саломатӣ дар мадди аввал меистад. рости гап хай ютуб ҳар кас ҳар гапа мега. масалан баъзан наворое ки мо чӣ мекунем, ақорат мекунанд, баъзан дигар ваё мекунанд, ҳар гапҳо мезананд, ҳеҷ гап нест. мо ина барои ҳамон шумо навор мегирем ки бисёр масалан мехоҳем ки ҳамин шави соли нав чӣ хел гузашта бошад, дар ноҳияи вахш ҳолат чӣ гуна буд. шумо ин лаҳзаро метавонед тамошо кунед. соата якбор нишон диҳем. аллакай 4:00 12 шаб 1 январ соли 2021 аллакай даромад. як бори дигар соли нави мелодиро барои ҳамаи шумо муборак мегӯям. дӯстони азиз, як шоир дар вақти худаш як ҷумлаҳои зур гуфтагӣ буд ки мега ҳофизу саъдиву бедил, рӯдакиву мавлавӣ, кош ҷамъ оянд гирди суфраи соли навӣ. базми ҷамшедӣ биороянду дил созанд об, бо рубоӣ, бо дубайтӣ, бо ғазал, бо маснавӣ. кош як бори дигар ҳамин хел соли ки меояд, соли дигар 2021 боз ҳам соли бо файз бошад, бо барор бошад. соле бошад ки боз ҳама мардум сарҷамъ шаванд, ҳама дар якҷо чорабиниҳои бошукӯҳ бигзаронанд, бо рақсу бозӣ. ин беморӣ аз гӯшаи хаёли ҳамагон канда шавад. рости гап ина соат 12 шудааст. мо интизорем ҳар лаҳза ки аз ягон ҷо масалан салют мезананд, як бор навор гирифта партем. ҳар овоз ҳаст, лекин як бори дигар тарафи боло мерем. круговой як бори дигар круговой ҳам мебинем, боис мегардем. майда майда суруди сангали мирзоро гӯш карда мерем дар ин шав. бо ҳаво туман намешид, ақалан қадар вай намешид. дӯстони азиз, аллакай соат 12 гузаштчам 12:05. леки ягон ҷуда салют назадан, ягон вай нашид. ҳамаш тинҷ гузашт, паси сар шид. мо просто хостем барои шумо як навор бигем, ҳамин ҳолата нишон бидем. мо дар навормон, дар главнимон як сурати вай мемонем. навори хеле типа салют задесиян ҳам хеле мемонем, леки дар асл ҳеҷ чиз нест. шояд бисёриҳо вай кунанд, бубинанд. мегӯянд ки кадом тараф اونم ساشنکو تو ما چه نمیبینی همجا گفته سر راستی گفت دوستانی عزیز سالیوت زده استیان در هر طرف نکی هوا تومانه نمیتوه یگون مایده که ما برای نوار گفتن شما تیم دوستان عزیز خداوند نگهدارتون باشه پناهتون به خدا حتما این نوار برای انا مخص برای بچهای بخشه که مثلا همونو تماشا کنن هر کسی آدم بیکار بعد رمضان حقارت کردن میگیره خواهش میکنم هر کس حتی قدری خجاب دونه خداوند نگهدارتون باشه دوستان عزیز پناهتون به خدا